ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 12 августи соли 2023 мебошад. ман қарор дорам дар боғи худом, даҳи чорбоғи ноҳияи Варзоб, ва ман ҳозир айни замон вақти пайвандкунии дарахтҳо мебошад. то 10 сентябр ҳоли мумкин. бинед, ин дарахте ки дар пеши мо ҳаст, ин гелос аст. бинед, ин гелос аст. мо пайвандро дар навдаҳое ки ҳамин сол буромадаги ҳастанд, мана ҳоли сабзан, ҳолиам сабзан. ана ин навда аллакай соли гузаштаги аст, то инҷа, ҳа, то инҷа. дар ин ана то инҷа, инаш, ана инаш то инҷа. дар ин навда, дар ин кунда намекунем, ҳарчанде ки на аллакай мебанда соли оянда. ин гулхона дорад. ин гелоси зард буромад, ба ман маъқул нест, ва ман гелоси сиёҳи калон пайванд мекунам. якта кардам инҷа. ана ҳозир инҷа пайванд мекунаму баъд инҷода пайванд мекунам. ана ҳозир ман телефонро ба акаи Раҷаб метиҳам, ки яке аз операторҳои нағз ҳастанд ва пайвандкунии маро ба навор мегиранд. ака Раҷаб қапед ва маро нишон диҳад. барои пайванд кардани мо, ба мо торча дар кор, пайванди навдае ки дар кор аст овардем дар кор, так пайванд дар кор. инро так пайванд меган. дарахте ки мо дар он пайванд мекунем, так пайванд меган. яъне ин ҳамин дарахт так пайванд мешавад. инак пайванди мо дар корӣ мешавад ва клёнка дар кор. анакун шурӯъ мекунем ба амалиёти пайванд. пайвандро мо мегузаронем дар ҳамин ҷо. ҳарфи Т борин мебурем ва пӯстро дидед мекушоем. ҳарчанд замини мо лалми аст, вақти пайванд ки аст, гелоси мо навда об дода истодааст, кушода шуда истодааст. кушодем ҳозир баъд пайвандро мегирем. ин дар кори боғуми пайванди мо аст. боғуми пайвандиро мо анахел аз қисми поёнаш як ҳамхел бурида мегирем. ва баъд чӯбашро аз танаш ҷудо мекунем. инҷо чӯб дорад. ана чӯбро аз танаш ҷудо мекунем. инро мо аз замини лалме аз адири чорбоғ овардем. ба ман таъриф карданд ки ин гелосро ҳамин сол 27 сомонӣ фурӯхтанд. бисёр гелоси сиёҳи хушсифати калонкалонӣ бомазза ҳаст. ва баъд мо ҳамино бояд ҳозир хушк карда чӯбашро аз танаи пӯст ҷудо кунем. буғумро ин агар об додагӣ мешуд, ниҳолҳо об додагӣ нестанд. шумо вақте ки пайванд карданӣ ҳастед, 2-3 рӯз падряд инро об диҳед. мана пӯстро ҷудо кардем, лекин инҷа сурох омад. ин намешавад. ҳамдиёрони азиз, ин нашуд. дидед? ана дар танаи чӯб омад. нофакаш дар танаи чӯб омад. нашуд. дигарашро мегирем. инашро мегирем. инашро мегирем ва ҳаракат мекунем чӯбашро нағзака карда аз танаи пӯст ҷудо кунем. аз сабабе ки гуфтам дарахт об додагӣ набуд, ин нағз об надода истодааст. шумо ки об тед 2-3 рӯз пайдар ҳам ба шумо нағз об медиҳад дарахтатон ва бемалол пайвандро шумо иҷро мекунед. ана ин дафъа нофакро ман инҷо мондам. дидед? сурох нест. нофро мондам. ана акнун инҷоро мо мекушоем. ҷое ки кушода будем мекушоему пайвандамонро онҷо ҷой мекунем. ҳарчанд ки аллакай дохил сиёҳ шуда истодааст, чунки мо дер кардем. хеле хушрояка карда
ما با نازتر نشد باز میکشویم تا اینکه پوستی ما همینجا ناز خوب رود که ما خوب نرسود است این ما جای پیوند رو جزیر کردیم انا ناز خوب کرد قسم بولا شو کندر شو میبرم انا کن بو کلیونکا میپیچونیم باید ناز خوب کند این پوستی ما از بولایش خوب کند انا این تو بهوره خدا خواهد میچسبد تو بهور میچسبد و همین بوغم رو ما نمیپیچونیم بوغم باید در بیرون ایستد بس بگونم اینش رو میتوانیم اینجا یک توبک میزنیم انا همدیران عزیز پیماندیمو با آخر رسید تید من نور کنم همدیران عزیز اکنون بهار خدا خواهد ما از همین قسم بالا پایان میبریم پیوند رو با نخونمون هم خیلی میکنیم بهار میفهمیم که سبز چسبیده است و بعد از بالاش میبریم این سبزیده میرود انا همدیران عزیز این بود پیوندی بر پیوند تیر ماه یعنی تابستان آخری تابستان آگوست از 10 آگوست سر کرده ممکن بود من دیدید من پیوند شد خدا خواهد این بهار نتیجه شو من به شما نشان میدم این یک تا بود اینش دوتا منه همدیران عزیز در پناه خدا باشید با گروه انگور و باغ باشید این حالاتون رو میتونید هم وقت پیوند کنید تکرار میکنم در قسمی کهنه پیوند کهنه یا که نوده کهنه سال گذشته نمی شود در نوده که همین سال دودگی است می شود اگر شما درختتون نهایت بلند باشد شما کالتا کرده برید اگر از بهار باز از قسم پایان نوده نو کرده به شما برای پیوند تیار ماه آگوست میتید انا همدیران عزیز در پناه خدا باشید با گروه ما باشید